Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barobarining aziz, xush omading ba kanali Kazan TJ. Murodullo Boyev. Assalomu alaykum opajon. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Asli navoda xush omading. Oly opajon naomada ki Murodullo Boyev. Assalomu alaykum. Aka so'zing xubin shukrona a'lo. Mohru xush Mehroj budaст. Mehroj xush omadi barodari aziz. Aka ключ tedmada. Gap nest. خیلی خیلیش میشه جورا ایرو جون با خفه نشوی و انگلیسی در موقع سوز نیستم شروع نخوندم عذر زیاد برادری عزیز این مرادالله خنده رسیشه این ساعت های کزان چند شده است نمیدونم راستی گپ خیلی شده بود ندارم اومده بودم کانال ده ندیدم ولی میدارم میبینم گپ نیست که زنده باشین و علیکم سلام آقا جون زنده باشه لالا حلیم زاده خوش آمده اپای لالا خوش آمده خوش آمده برادرها مادرها خواهرها خوش آمده همه کسا تا کلی تونتیم که لالا حلیم زاده басир 91 модари азиза 8 нафар шуде хуш омаде бардораи азиз салому алейкум чӣ хелен созин хубен иншоалло акаи шоир шаҳритӯз тв хуш омадӣ бародари азиз шукронаи алло хубем бародари азиз зиёратшоҳ тҷк так хуш омадӣ зиёратшоҳ бародари азиз ва алайкум салом апаҷон ку ҳоле мебиёя ҳоли хабардор шав мебиёя шаҳритӯз салом бахшиш ҳози фарқ накардост аст ютубда ха михела алайкум салом апаҷони басир
Так, ключ. Зиёратчиҳо ключ мегӯянд. Гап нест, бародари азиз. ҳеҷ гап не, охи кам каналамона дароен, ош ҳаст. хӯрокиҳои миллӣ меҳрӯз. Я Аллоҳ. Апаҷон Басир. Так. Панҷум Зиллак. Беҳтарина. Созен. Шукрона, алло хубем. Муродилло. Боев. Ҳама тенҷа. 8 нафаре пахши мустақимда. Некем 4 ё ки 5 нафар намисондиста. Ҳами 8 нафар ҳамашон намисондиста. Так, ранги акаи табиат бемеҳр нашавем. Рост мегӯяд, ранги ман бемеҳр нашавем. Иҷозат ҳастми? Чӣ иҷозат боша? Аз чӣ иҷозат мепурсӣ? Басирҷон, апаҷон, беҳтарин хӯрокҳо мепазем. Машааллоҳ, зинда бошед. Так, наметонум силка монда наметониста Басир Намодиак. Силкаи Басир Намодиак ягонтатон моне? Так. Шаҳритуз бира силкама биёр. Чиба наметонен монда? Так. Хай чанқа ай дастам биёям. Беҳтарина. Я Аллоҳ. Оҳе. Чӯбаки хешидай апае ки Басир. Кору боротон хуб аст, дӯстои азиз? Зиндагиҳо хуб аст? Ҳама тарафа тенҷен? Ана аки зиёратчиҳо мегӯяд ки ман дашаен ман ба 23 канал мешавам. И бача 23 канали ту кушодагӣ 23 номера аз куҷо ёфтӣ кушодӣ? А зиёратчиҳо? Ту 23 номери телефон аз куҷо ёфтӣ канал кушодӣ? Зинда бошен. Так. Шаҳритуз 50 та дорум мега ба 2 номер. Надидем ҳамун 50 та, ҳамун 50 аккаунта надидем ки дар ҳамун каналҳо подписатсия кардаги бошӣ. 50 та. Ёқубҷон, хуш омадед. Эй дӯсти бо имону
меҳрубонам. аз саломи чили так бесӯзите аз саломи иззатшиносу ғамбарору қадрдонам. аз салом шодам аз дидоратон, аз лутфу аз гуфторатон доимо бошед саломат ҷони ҷонам. ассалом. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ ёқубҷон, зинда бошӣ. ассалому алайкум дӯстони хуб ҳамсозен, хубен иншоалло. шукронаи аллоҳ. ва алайкум ассалом бародари азиз, хуш омаден. иҷода компания чихелӣ компания чун чихелӣ омодаи салом дӯстам. ва алайкум ассалом. бовар кунед номи каналта хонда натонистам. компанияи ҷон чихелӣ ҳамин номи ҳамина нависонед бародари азиз. чӣ компанияи ай кадом компания канали казан теҷа омадиям. бародарҷон админ сози хубӣ иншоалло. чӣ ҳолу аҳвол дорӣ? шукронаи аллоҳ хубем бародари азиз. так ҷону дили ман барои дӯст пояндоз. ҷону дили ман барои дӯст пояндоз. ҷуз дӯст набошадам маро маҳрами роз. гӯям ба ту танҳо ба ду. так ин нависондасе бовар ку боло мера, хонданаш қин мешавад. стопш кунам. ҷону дили ман барои дӯст пояндоз. ҷуз дӯст набоядам маро марҳами роз. гӯям ба ту танҳо ба ту қиссаи дил. эй дӯст биё ба ҳарфи ман гӯш андоз. зинда бошӣ бародари азиз, саломат бошӣ. так канали васил 91 подписаться кунед тез. бародарҷон админ як эълон кун дастгирӣ кунанд видеои навма. бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем 10 нафарен. ҳамин видеои нави ёқубҷон теҷера дароин дастгирӣ кунед, беҳтарин мешавад. дӯстои азиз, муҳоҷирбача ассалому алайкум. сози хуби дига боҷа. ва алайкум ассалом ҳокимҷон, хуш омадӣ. шукронаи аллоҳ. шукронаи аллоҳ хубем. соз шудӣ охӣ. хай хеле беҳтар шудагиму дору укол кардесам. шукронаи аллоҳ, хай хеле беҳбуд шудесам. даҳум дизлайк ад. зинда бош шаритус, саломат бош. ҳам фаҳмо беҳтарин. зинда бошӣ ёқубҷон, саломат бошӣ. саломат бошӣ ёқубҷон.
کو بناشین. یا اللهی مهربان. таки казан теже ба фикрам хабар надорад ман пахши мустақим кардаистам. агар ягонтатон рақамашро дошта бошед хабаршон расонед. кору боракотон чӣ хела дӯстои азиз? кору боракотон хуба? ҳама тарафа созем? шаҳритӯз бародар канали ҳунар ва табиата ман фурӯхтум. ана одаме ки канала харидагиай мегӯяд ки ман конкурс мекунам. ман гуфтам конкурс кунӣ, агар ман лучши пулта вазбират мекунам, короче пулша вазбират мекунам, вайсе равно бе ман ҳеҷ кор карда наметавонад, канала ягон кор карда наметавонад. канал дар номери ман ай пулша вазбират мекунам лучши. дар канали ман конкурс агар кунам, ман иқа мисол барои конкурс гап мезанам, иқадар навор кардагиам, бо канали ман фурӯшам, бо гӯем бо муқобили ман бо навор карда мешавадем ки дар конкурс кунам бо каналша фурӯхт. воҳ чанд сум? 20,000 фурӯхтум. шояд 110 подписчики дига намераса, соатош буд шудагиай. чӣ шӯхӣ кунам? ба худо 20,000 фурӯхтум. ша бист дақати телефонуш не бе телефон. аки чӣ хефаҳмонам шуморо ман? канали ман мисол вай ӯ одам худаш, ман 25 та гуфтам, ӯ одам якум гирифтанӣ набурд. охир ман мақсади ӯ одам агар мефаҳмидам, ман ҳеҷ вақт мисол чӣ намекардам. вале ман дар акаунтам ҳисобша гузарондагӣ нестай. ман дар 14,000 гузарондагиай. аз таҳлилша баъд гуфтаа ки ман лучши пулша вазбират мекунам.
او مادری عزیز بر وقت وطن رفت. همی تیچنی 4 روز دا با فکرم پولی بلیتش جمع شده. 3 روز روزی 4 روز علاقه جمع شده. چی کردن روانش کردن رفت وطن رفت. через Узбекистон рафтак, расидак ватанда боз занг задак ки расидум ватанда соҳ саломат. Дар ҳаққи ҳаматон дуои хайр кард. Ҳамун рӯзе ки аэропортда буд, ҳамун рӯз ҳам чӣ карда навор карда паштагим дар ҳамун аэропорт будагиша. Як агар хато накунам, як ҳафта пеш занг задагӣ буд. Гап зада буд камтара хатим. Намедонам иҷа торик буд, ҳамон вақт хоб будум ман. Як камтарак аҳволпурсӣ карда ки куш телефонша. Хай соз. Ба ҳар ҳол дар ҳаққи ҳаматон дуои давлат кард. Касое ки кӯмак карден зинда бошен, саломат бошен. Пеши фарзандакашда шукронаи Алло гашта якун. Ҳамотарафа тоҷика. Яксаду панҷоҳ аккаунта ту бача айгуҷо кушоди ки шаҳри Туз маззат нестатра. Дамо ҳам қаборон задеста ки ҳодисоти ола. Намедонам охи казан теҷера ягон татон хабар кунен ки чиз каналтонда чӣ рафтесай, пахши мустақим рафтесай. Шояд оно дар кор бошанд, хабар надоранд, барое ки ман чанд маротиб шуд пахши мустақим мекунам, хабардор намешавам, мегӯянд намедонем кай карди пахши мустақим. фаҳмон. Як соатҳои апаи казана аниқ мегуфтен кам боша. Соатҳои апаи казан камай плейлиста сартин. Соатҳои апаи казан аму 1000 ҳоли шудагӣ набуда. Ҳаволи 1000 шудагӣ набуда. Ҳами 400 гузаштагӣ буд ба фикрам ҳами хелайда. Оли эфирро ман маҳкам кардагим. Эфирро агар ҳуй кунам мешава 1000 ба фикрам. Ман дига надидам, ман хеле шуд надромадам канали Казан ТВ. Фаҳмо. Намедонам, ман хабар нагирифтам, охи намедонам оли чанд шудагия соатҳош ростига. Не, эфиррошон оли намекушоем, барое ки эфирро агар кушоем, оно навор мепартоянд, наворошон просмотр намегирад. намешав. Падарка карда намешав. соатҳои тура падарка карда намешав. наворошон кама кор ки буромадагиянд вақт намеёвонад рангеш.
2200 соат дорем. Аммо беҳтарина. Ё Аллоҳи меҳрубон. ҳозир беканален. Админ. Не, каналам ҳаста чува? Беканал нестам. Канали ҳунар ва табиат ҳастаем. охи ба вақте ки ман фурӯхтум ва я аккаунт да даст ман аккаунта ман дарид карагӣ нестим. Телефонам ба ҳама аккаунт кушодагия. Ман просто ҳамун логини парола алиш кардагӣ нестим. Вай все равно бе чихе гумта вай логини парола бе ман алиш карда наметона. Агар дуруярам боли номери телефон иваз кардагӣ нестай, номери телефон иваз карагӣ ки набошад, запрос манда мебиёяд. Подтверждение ман бояд подтвердид кунам. Вақте ки вай дуруя кода алиш кунӣ, иҷозат подтверждение мебиёяд. Манда запрос мебиёяд ки ту ҳастӣ ё ки ту нестӣ. Агар ман да кунам, вай метавона алиш карда. Агар ман да накунам, вай алиш карда наметавона кода. Вай фақат ба ҳамун кодое ки ман задагӣ будам, ба ҳамун код дуромадагия. Код иваз шудагӣ неста ёлӣ. духия ҳастми админ бӯи наски омад. Барои чӣ бӯи наски омад? умиёиша мега наскита хаб набошад. эҳе, чашмота барои чӣ сӯхта гирифтаи бо?
تا اگه کلان تجه ناومد کو